tightly packed, firm, brief. элизабет миллард, сафири амрико дар тоҷикистон, аз як гурӯҳ ҷавонони осиёи марказӣ имлои забони англисиро пурсид. ин суҳбати сафир бо ҷавонон дар доираи озмуни созмондодаи сафорати амрико сурат гирифт. озмуни спеллинг бee, сабқати маъруф дар амрико, барои аввалин бор дар толори гӯшаи амрикоии шаҳри душанбе ҷамъбаст гардид. дар ин озмун аз 11 довталабон сафир талаффузи ҳарф ба ҳарф ва навиштани калимаҳоро бо забони англисӣ санҷид. алинур раҳматуллин аз қазоқистон ғолиби ин озмун дониста шуд. алинур мегӯяд ҳеҷ гоҳ тасаввур намекард ки иштирок дар озмун ӯро ба тоҷикистон меорад. албатта иштирок дар озмуне ки забони модарии ман нест мушкил буд, аммо ман ғолиб омадам. ташаккур ба сафорати амрико ки моро даъват кард. ин барои ман як таҷриба буд ва шояд ин роҳи маро бо озмунҳои дигар мекушояд. моҳинав муталло ва намоянда аз узбекистон аст. бо он ки ғолибият насибаш нашуд, сафар ба тоҷикистон ва ошноӣ бо табиату маконҳои таърихӣ хушҳолаш кардааст. ман ба душанбе тавассути хуҷанд омадам. таассуроти хубе бардоштам. ин сафари аввалини ман ба тоҷикистон буд. барои ман хеле писанд омад. 3 рӯзе ки дар ин ҷо ҳастам, мебинам душанбе зебо аст. аз тошканд фарқ дорад. ин 11 ҷавон ғолибони озмун дар кишварҳои худ ҳастанд ки ба давраи минтақавӣ роҳ ёфтанд. тоҷикистонро дар ин озмун 3 ҷавон шуҳрат насруллоев, мавзуна юлдошева ва муҳаммад мингихулов намояндагӣ карданд. инҷа ба мо омода китобҳои маводҳои даркориро истифода карда метавонем. мавзӯъҳое ки нафаҳмида омода инҷо дарс хонда фаҳмида ва инҷо нағз мо дастрас карда метавонем инҷо. ташкилкунандагон гуфтанд, баргузор намудани чунин озмунҳо муҳим аст ва роҳи ояндаи ҷавононро ҳамвор ва рӯшан мекунад. барои онҳое ки забони англисӣ забони асосии гуфтугӯи онҳо нест ва инҳо тавонистанд ки аз уҳдаи ин кор бароянд, бисёр тасхиркунанда буд. ин нишон медиҳад ки онҳо ба забони англисӣ таваҷҷӯҳ доранд ва ин забонро бештар мехонанд. баргузории ин гуна сабқатҳо аз сӯи кишвари амрико танҳо омӯзиши забон набуда, балки ҷавонони кишварҳои гуногунро бо ҳам муттаҳид мекунад. ва имрӯз ман ба ин ҷавонон нигоҳ мекунам ва мебинам ки онҳо аллакай малакаи лидерӣ доранд. озмуни имлои забони англисӣ дар амрико як чорабинии маърифатӣ дониста мешавад. сафорати амрико дар тоҷикистон тасмим дорад ки ҳар сол ин озмунро дар 8 гӯшаи амрикоӣ дар саросари кишвар баргузор кунад. сафорат ғайр аз ин озмун тавассути барномаҳои дигар барои омӯзиши забони англисӣ ва барномаҳои мубодилаи донишҷӯён омӯзиши забони англисиро ташвиқу тарғиб мекунад. дар 25 соли ахир ҳукумати амрико 4000 ҷавони тоҷикро ба амрико фиристода маблағи харҷи онҳоро пардохт кардааст.